Чӣ гуна ҳозир шумо ки модари Шаҳбол, саломатиш чӣ хел? Анча беҳтар. Беҳтар шуд? Анча беҳтар шуд. Шумо даромада мебинед, шумо нигоҳи бин мекунед, а? Ман ами аз оина дисотам. Чӣ хел шунидед? Шунидам, ино телефон кардам, шунидам. Ман фаҳмидам, ман фаҳмидам, ту ҳушам парид. Чӣ хел Душанбе ба рафтем, намедонам, то Душанбе рафтана, вай чӣ хел, чӣ хел мошин кати рафтем, чӣ кор рафтем, хуштуманам панҷсенким рафтем, чӣ кор рафтем, намедонам, то рафта вай дидам. Аз дилотон чӣ мегузашт ҳамин ҳолат ба чӣ Ман хел? ами хел тамом шудам, намедонам, фақат Худо ба нола кардам, ки Худо худиш худат умриша дароз кунад, ҳамеша зиёд кунад. Фақат аз Худо талаб кардам. Рафтам, чӣ кор рафтам, гиҷо кади рафтам, намедонам, де то рафта дидану ба чашмам. Баъд шумо ки пешам дида будед, пеш аз ҳамин бемориш рафта? Не, пеш аз бемориш рафтагӣ набудам. Ва ё ки буданд, вай бунёд панҷсенкима бачашон хабар гирифта меистоданд, хонашон ба мебурданд, ки диломо пур буд вай. Баъд дидед, чӣ хел буд ҳолатиш? Ҳолатиш вазмин, ҳеҷ ҷош намеҷумад, хор рафтагӣ буд. Не, хай, ҳозир ба анча рафт. Душанбе ба ҳами хел ҳам ту беҷон, ҳам ту даромадам, каллиш ҳами хел варам караги, намешиносед қариб ки. Ба зур ба зур гап задем. Пеши ваянда бо гистаги омоне ки вай мекунад, зиқ мешавад. Баъди ин ки Россия бурда оваранд, ҳолатиш чӣ хел буд дар муқоиса? Хай, анча беҳтару барбир ҳолиам бо чиш нафас кашиш вазмин вай. А Душанбе рафтегшан анча нағз буд. Группка вай буд, ки нағз буд. Шушиша нафас гириш? Нафас кашиш нағз буд. Ҳама чизо мехӯрд Душанбеда. Баъд инҷо омадам, бо ин шушиш азоб дода, нафас кашиши вазмин рафта. Ҳозир вазъиятиш чӣ хел, саломатиш? Ҳозир анча беҳтар. Беҳтар шуд? Акнун ҳамин 2-се рӯз ба анча беҳтар шуд. Худо хоҳад, нағз мешавад. Гуфтанд ки баъди чанд рӯз тахминан палата Ҳоли инҷа реаниматсия кун, ҳолатиш нағз шавад. Ҳолатиш беҳтар шавад. Духтуро ҳоле нагуфтанд ки баъди чанд рӯз тахминан? Не, ҳолата. Худо хоҳад. Бинед ки ҳозир ҳамун чи дар Душанбе ҳам мисол суд сар шуда, агар мисол шумо ба ҳамчун модар сухан медоданд, чӣ мегуфтед? Ман ба ҳамчун модар сухан медодам, ман мегуфтам, хай, чӣ хел, ман ба чор мучали путун бачама ҳам ту фиристодам. Паштиш ба ақибиш ба ина дид. Ҳозир чӣ хел акун умеду орзуи шумо ҳамчун модар? Умедам фақат саломатӣ, ҳами фақат саломатиш, фақат ҳами ба по хестаниша бенам, мурам, беармон мемурам. Не, иншоалло ки ба по мехезад, ҳоло ту ёша, ҳоло рӯзои нағз албатта мебинем, иншоалло. Худо хоҳад, Худоя худиш раҳмиш биёдум, духтуроя Худо дастиша сабаб кунад, Худо худиш раҳмиш биёду, умриша дароз кунад. Омада хабарам мегиранд аз ҳамин, масалан, касое ки мақомот хабарам гирифтанд? Хабар гирифтукан, нагирифтукан, наки хабаргирӣ ва ё саломатиим ба чӣ дахлиша? Ин хел ёрдам чанд бор ваъда мекунам. Ваъда Лекин додан кати ваъдаои хушки холӣ.